6 соли тамрин дар гӯшти нави дзюдо, 100 кило вазн, 2 медали тилло ва нуқраи ҷоми Аврупо дар 10 рӯз. ин дастоварди Хуршед Маҷидов, навраси 17-солаи тоҷик аст. Хуршед дар тӯли соли ҷорӣ дар 6 сабқати байналмилалӣ ширкат кард ва дар 4 сабқат барандаи мақомҳои ифтихорӣ шуд. дар ҷоми Аврупо вақте ки ман иштирок кардам, ман ҳис кардам ки дар симои як ман 8 миллион одам, яъне 8 миллион тоҷикро мебинанд ва ман барои мағлубият ҳақ надоштам ва ҳамеша мақсади мо ягона ин ғалаба аст ва дар 2 моҳи охирон ки дар 4 ҷоми Аврупо рафтем, мақсад ҳамеша медали тилло буд ва ба он ҳам насиб гардид. Дар шаҳри Клуж-Напока, Румыния, дар ҷоми Аврупо соҳиби медали тилло шудам. ҳанӯз дар кӯдакӣ ҷои бозиҳои кӯдаконаи Хуршедро кимоно, либоси хоси варзишӣ ва майдони ҳарб иваз намуд. ӯро падараш Ҳотам Маҷидов дар роҳи бузурги паҳлавонӣ раҳбалад буд. ин толоре ки ҳоло мебинед, падари ман барои худ ва барои додаронаш сохта буд ва онҳо бо дастгирии онҳо ман ҳам ба ин толор омадам ва бисёр машқ кардем бо ҳам. ҳоло бошад ҳамчун варзишгар ман аз ин толор дар бисёр мусобиқаҳо иштирок менамоям. Иззат Худоев, мураббии Хуршед, талошҳои фарқкунандаи ӯ аз дигар шогирдонро барои расидан ба ҳадафҳои бузургтар дарк кард. бар изофаи тамринҳои умумӣ, мураббӣ бо Хуршед тамрин ва ҷузъиёти хосаи дзюдоро меомӯзад ва бар ин аст, ки шогирдаш таҳаммули бардошти ҳар мушкилиро дорад. оянда мо мақсад дорем, ки дар байни калонсолҳо ҳамчун медалҳое ки аз дигар давлатҳо меорад, ҷои аввал ва дуюм, ва дар байни калонсолҳо ҳамчун медал биёрад. Хуршед бар изофаи тармимҳои мудаввом ва ширкат дар мусобиқоти дохиливу байналмилалӣ дар соли ахири Литсеи технологии Тоҷикистон таҳсил мекунад. тасмим дорад таҳсилро дар бахши ҳуқуқшиносии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон идома диҳад. аммо ҳадафи аслӣ ва орзуи бузургаш ба даст овардани медали тиллои бозиҳои олимпӣ аст.